Салом, дӯстони азиз, чӣ шумо, созен, назен? Мо ҳам соз, наз. Дина зодрӯзи очам будай. Ина ира бинед, хеле букетой хушрӯ подаркаш кардан. Бениҳоят хушрӯ. Ман хурсанд шудам бисёр барои очама. Очам бениҳоят тоже хурсанд шудай. Ира бинед, чӣ хеле подаркои хушрӯ кардан. Хай, алба фаҳмидем, да, чи? Sunlight. Хай, ҷада чизои тиллоӣ, да, ай магазини Sunlight. Вот, сета сета чизи тиллоӣ. Хай, иҷода кольца, сережки, инам хали, да, инам. Вот кай ки очам Фаберлик дар омад, бисёр баракат шидестай, да. Вообще, агар ки очам Фаберлик дар кор намекард, фақат зик мешидай, хонада мешиштай, да, ягон дугона надоштай, ичи кор мерафтай, обратно хона, кор, хона, хона, кор, тамом, дигар ягон разнообразие надоштай. А ози очам и кор мекуна, и пайдо карда дар ғарибӣ даже командаша, духтаракои тоҷик, да. Все равно дар ғарибӣ чӣ хеле зик мешавад, да. Не ки очам пайдо карда духтаракои тоҷик, Фаберлик да кор мекунанд. Ана работа в удовольствие, ана кор мекуна, вообще замечать намекуна, чӣ хеле вақташ мегзара, да. Самое главное, в пользу, полезно вақташ мегзара, просто так вақташ намегзара, да, сериал тамошо карда. Хонада мешина, кор мекуна, пул зарабатывать мекуна и, самое главное, довольная. Даже ина зодрӯзаш, да, ана даже духтарако омадан ба хонаша, ай командаш, иҷода ҳар чиз подарка кардан. Ина марҳамат, не работа, а мечта. Ина чӣ хеле кадрша баланд менодан, да, очама. Вообще, дӯстони азиз, ман хай бисёр хурсандам барои очам, ки амхали зиндагимон хуб шидестай, беҳтар шидестай, да. Барои ҳамин, духтаракои азиз, шумони метавонед кор кунед ҳамроҳи мо, зиндагитона хушрӯ кунед, разнообразно кунед, да, зиндагитона, в пользу, чтобы шумо время проводили. Ана кай ки очам кор мекард, кори давлатӣ, да, рости гап, не ман очама дидам, не очам маро диде. Вот. Ну, ака чӣ бигум, ман мактаб мерафтам, очам меомада ай кор, ман уже ховум, да. Аком михел. Аком калон шуда рафтан, ака. Всё. Дар Фаберлик кор кунӣ, дар пеши фарзандот кор мекунӣ, дар хона. Ина мо ҳардумон кати очам кор кардестем. Фақат и вместе время проводим кати очаҷоном. Фақат ягон чакчак мекунем, ҳардумон мешинем, чой хӯрда, ачоп када ядигармона кор кардестем, и пул омадестай, баракат омадестай, да? Вообще бисёр хурсандем. Агар духтаракое ки бихоҳем дар командаи мо кор кардан, ҳамроҳи мо метавонем, ки дар ватсапи мо нависем. Мо шуморо корро аз нол меомӯзонем, то директориам мебарем. Ва вақти директор шидем. Вақти директор шидем, шумо дани амихел ягон чизи тиллоӣ, да, подарка мекунем. Ина марҳамат, духтаракои азиз, барои ми ина шумо да мотивация, шумо да даже мотивация барои зиндагитона хуб кардан, да.